ассалому алайкум дӯстон, шумо дар барномаи имрӯз дар таърих дар шабакаи Knockout TV қарор доред. хотиррасон мекунам ки ин барномаи дуюми имрӯз дар таърих мебошад ва имрӯз мо оиди муҳорибаи Нурулло Алиев бо Сергей Маликов гап мезанем. дар ягон ҷо боз рушта лайка зеркнед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. расо 4 сол пеш маҳз ана ҳамин рӯз, яъне 4 марти соли 2018 дар турнири Samara MMA Federation Battle on the Volga 3 Нурулло Алиев бар зидди Сергей Маликов муҳориба карда буд. он замон Нурулло Алиев дар корномаи худ 4 ғалабаи бебохт дошт ва қаҳрамони ҷаҳон оид ба Панкратион буд. чемпиони MMA байни ҷавонон ва чемпиони Осиё аз рӯи гӯштини тарзи озод буд. хуб, акнун абзори ҷангро оғоз мекунем. муҳориба аз 2 раунди 5 дақиқа иборат буд ва муҳорибаро бошад Егор Лупов доварӣ карда буд. раунди якум. дар раунди якум ҷанговари рус Сергей аввалин шуда ба пеш ҳаракат кард ва бо усули лоукики дарунӣ зарба мезад. Нурулло Алиев бошад усули гузариш бо поро иҷро мекард, аммо бенатиҷа буд. боз Нурулло ба пеш ҳаракат мекард ва аз усули беквиз, яъне тобиши зарба ба шикамро истифода мебурд. дар дақиқаи 4 Сергей Нуруллоро бо як лоукик ва зарбаи бо дасти рост аз по афтонд. баъдтар дар дақиқаи 3 бошад мо шоҳиди текдауни олӣ аз тарафи Нурулло Алиев гаштем. ҳангоми дар болои рақиб қарор доштан Нурулло Алиев бо дастони худ ба рӯи Сергей зарба мезад. нимаи дуюми раунди аввалро ба пуррагӣ Нурулло Алиев гирифт, гӯем хато намекунем, чунки Нурулло зарбазаниро бас намекарду ба ҷигари рақиб аз боло зарба мезад. баъд аз ба по хестан Сергей бо дастони худ ба тарафи Нурулло зарба зад, аммо Нурулло бошад як бори дигар ба тарафи Сергей ҳаракат карда ӯро аз по афтонду ба кунҷи дастони худ зарба мезад. пас аз ин зарбаҳо Сергей аллакай фикри ҳимоя карданро намекард. ҳамин тавр раунди якум ба итмом расид. раунди дуюм. дар раунди дуюм аллакай хастагии ҷангорон дида мешуд ва онҳо эҳтиёткорона ба пеш ҳаракат мекарданд, аммо Нурулло бо дасти чапи худ ба рӯи Сергей зарба мезад. хотиррасон мекунам ки Нурулло Алиев ҳамон солҳо клуби Ахмад Тоҷикистонро намояндагӣ мекард ва дар кунҷи ӯ мураббии ба мову шумо шинохта Раҷабалӣ Баёнов мегуфт ки ҳарчи зудтар Сергейро аз по биафтонад. ҳамин тавр ҳам шуд. Нурулло Алиев дарҳол аз миёни рақиб гирифта ӯро ба замин афтонд ва боз дар ҳолати аз болои рақиб будан Нурулло бо кунҷи дастони худ ба рӯи рақиб зарба мезад. аммо дӯстон, рӯи рақиб мисли оҳан буд ва ҳеҷ хуншор намегардид. Нурулло бошад аз ин лаҳзаҳо бо боварӣ ба худ хол ба даст меовард. ҳамин тавр дӯстон, дар ин муҳориба бо қарори яковозаи доварон Нурулло Алиев ғалабаро ба даст оварда буд. хуб дӯстон, ин буд барномаи имрӯз дар таърих. аллакай аз ин ғалаба 4 сол сипарӣ шуд ва мо бошад баҳри шумо инро дар барномаи имрӯз дар таърих пешкаш кардем ва аз ин ғалаба ёдовар гаштем. раҳмат ки видеороликро то охирша тамошо кардем. баҳри пешравӣ мо лайка шатақати задана фаромӯш накунед ва ҳамеша бо шабакаи Knockout TV бошед, чунки ғайр аз ин барнома ҳама рӯза шуморо барномаи хабарҳои MMA ва барномаи Чӣ гап интизор аст. то барномаи дигар, хайр.